ассалому алайкум дӯстони азиз. Хонаи фурӯши имрӯзамон дар шаҳри Ваҳдат назди бозорчаи Гулистонда ҷойгир мебошад. Аз ин тараф ҳайкали модар, аз ин тараф коллеҷи тиббӣ робастаи чорраҳаи Файзобод ва дар ин ҷо бошад бозорчаи Гулистон. Хонаи фурӯши имрӯзамон дар мана ҳамин минтақа ҷойгир мебошад. Аз ин тараф рост боло мерем, бисёри бад гап мезанем, рафтем. Аз ин тараф мо омадем дӯстони азиз. Аз ин тараф бошад стансия ва марҳамат худи бинои истиқоматӣ. Аз 6 ошшона иборат аст. Хонаи фурӯши имрӯзамон дар 6 ошшонаш ҷойгир аст. Бино лифт надорад. Марҳамат дӯстони азиз, худи хонаи фурӯшӣ духонагаи пурра мебошад, яъне сета треза дорад бо масоҳати 63 метри квадратӣ дар 6 ошшонаи бинои новостройка. Худи бино аз 6 ошшона иборат мебошад. хона бо таъмир аст. Навормона ҳатман то охира тамошо кунед. Баъд аз сабти хонаҳо нархи хонаро эълон мекунем. Марҳамат, шурӯъ мекунем. Инҷо даромадгоҳи хона мебошад. роҳ рав аст. Якум ҳуҷра, дуюм ҳуҷра, ҳоҷатхона бо ҳаммом ва ошхона. Аз якум ҳуҷраи истиқоматӣ шурӯъ мекунем. Якум ҳуҷраи истиқоматӣ. трезои хона тарафи роҳро нигоҳ мекунад. инҷо дуюм ҳуҷра ва дар дохили дуюм ҳуҷра боз мана ҳамин гуна балконча аст. ва дар ин ҷо ҳоҷатхона ва ҳаммом, хона бо барқ ва об таъмин мебошад. ошхона дӯстони азиз, чӣ хеле гуфтем, духонагаи пурра мебошад, яъне ҳарду ҳуҷрааш ва ошхонашам низ треза дорад. хона дар минтақаи бениҳоят хуб ҷойгир мебошад. Бозорчаи Гулистон, дар наздикиаш ҳама чизҳои даркорӣ қарор дорад. Мактабҳо, боғчаи кӯдакона, масҷид ҳамаш дар наздикии хона ҳаст ва ба ҳамин навормон ба анҷом мерасад. Нархи хона бошад 400 000 сомонӣ. боз савдо мешавад барои харидорҳои аниқ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран ватсап доранд. аз номи канали Дом Тиҷей барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед ё ин ки боз хубтар мешавад омада аз пеши дида савдо кунед, чунки нархи хона барои харидорҳои аниқ савдо мешавад. Марҳамат дӯстони азиз. ва ба ҳамин навормон ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо карден. барои реклама ба рақамҳои 907 14 55 15 танҳо дар ватсап ё ин ки телеграм муроҷиат кунед. то боздид барори кор. худо нигаҳбон.